доруи барои сафедшавии пӯст чанд сумаи гарантия дора? Сабрина Зоирова навистай. Ҳамаша депорт карагиян рейсҳои чартерия. Хубам гап зани агар меган чи байқа хуби бад гап мезани. хушхабар аз рехтани мӯи сар, баровардани риш, доғи сафед дар пӯст, харобшавӣ, гирифтани вазн, баланд кардани қад танқисӣ мекашед ё дигар мушкилиҳо доред, бо маҳсулотҳои соф савдо роҳи ҳалро меёбанд. Барои дастрас кардани маҳсулотҳои лозимаатон метавонед ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. Бо соф савдо бошед. Доставка дар шаҳри Москва дар 3 соат ва дигар шаҳрҳо бошад 3 ё 4 рӯз дастрас карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали юристиҷа. Видеои имрӯзаи мо як хабари нав баҳри ҳама тамошобиное ки айни ҳол моро тамошо карда истоданд ва идомаи барнома ҷавоб ба саволҳое ки ба мо пешкаш кардагӣ буданд. Хабари имрӯзаи мо оиди рейсҳо, яъне ки мо чандин вақтҳои аллакай дар бораи рейсҳо суҳбат кардастем. Рейсҳои чартерӣ рӯзҳош кае ва билетҳо чанд суманд ва кадом рӯзҳо парвоз мекунанд, аз куҷо ба куҷо. Мо чандин видео кардем, пешкаши тамошобино гардонидем ва инак боз як хабари нав буромад, як фармони нав ки рейсҳои чартерӣ аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзи 17, яъне 17 июл то 31 июля ҳар рӯза шуданд. Пештар рейсҳои чартерӣ число мондагӣ буданд, яъне ки 3 рӯз пас, 5 рӯз пас ё ки 1 рӯз пас ана ҳамин хел ба қайд гирифтагӣ буданд. Аз рӯзи 17 июл бошад то охири ана ҳамин моҳ ҳар рӯз рейсҳои чартерӣ шидан мегирад. Ба ҳамин хотир шахсоне ки агар хоҳиши ба ватан омадан дошта бошанд, ба ватан баргаштан бихоҳанд, мақсад ана унҷа шумо метавонед ба консулгаро ё ки ба сафоратхона муроҷиат бикунед, хитона номнавис кунед ва шумо да мегӯянд ки кай ва аз куҷо билет харидорӣ мекунед то ба Ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонида бишен. Ва чандин нафаро дар комментарияҳо қайд мекунанд ки нархҳои билет хело гарон ва гарон аст, яъне ки қимата 24 000 қайд мекунанд, я хелиш то 30 000 рубля қайд мекунанд ки билетҳо ҳамин қадар дар фурӯшанд барои ба Тоҷикистон омадан аз Федератсияи Россия. Ва дар инҷа як чиза қайд карданем бародарои азиз ки мақсад ана ҳамин парвозҳое ки аз Ҷумҳурии Тоҷикистон мешава, парвозҳои мақсад чартерия аввалан ва дуюмин ки танҳо ширкати дохилии кишвар парвоз мекунад, яъне ширкати Somon Air ва Tajik Air, яъне ширкатҳои дигар аз хориҷи кишвар парвоз намекунанд. Бисёриҳо қайд кардагиянд ки Уральские авиакомпания метавонад моро ба ҷумҳурӣ бубара ё ки не, бурдан наметавонад. Танҳо ширкатҳои дохили кишвар парвоз мекунанд, Tajik Air ва Somon Air. Дар ҳолати парвоз кардан холӣ ба Федератсияи Россия мераванд, яъне самолётҳо аз Тоҷикистон ба Россия холӣ мераванд ва нархи гаронии билет ба ақидаи ма ба ҳамин сабаб аст ки вақте ки самолёт аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия холӣ парвоз мекунад ва ба ҷумҳурии анаму ба Федератсияи Россия дохил кишид, дар аэропорт истодани самолёти дигар давлат ҳар як минуташ пул меиста. Бародарои азиз, аниқ гуфта наметавонам чанд сум, не ки як дақиқаш чанд доллар меиста, дар кадом аэропорти набошад, чи дигар самолётҳо биёянд дар Тоҷикистон агар нишаст бикунанд, бестанд тӯли чандин соат, тӯли чандин дақиқа ҳузур дошта бошанд, ҳар як минути истодагишон пул ҳисоб мешавад. Ба фикри ақидаи ма гарон будани нархи билет ай ҳамин вобаста аст ки самолётҳо холӣ парвоз мекунанд, мераванд ва дар уҷа бо чандин соат мемонанд. Ба ҳамин хотир ба фикрам ки нархи билет як баробар қимат шидагӣ. ва хабари мо оиди рейсҳо ҳамин буд ки рейсҳо ҳаррӯза шидагиянд, яъне доимӣ шидагӣ нестанд, то охири моҳ ҳар рӯз рейс ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд ва шаҳрҳое ки дар рӯи хат набуданд оиди парвоз кардани рейсҳои чартерӣ, ана ҳамун шаҳрҳои Россияро ҳам дохил кардагиянд. ҳозир мо ба шумо номбар мекунем кадом шаҳрҳоро. Шаҳрҳое ки дар рӯи хати чартерӣ набуданд дохилшон карданд: 2 рейс аз шаҳри Новосибирск, 2 рейси дигар аз Казан, як рейси дигар аз Екатеринбург ва як рейси дигар аз Уфа, 2 рейси дигар аз Краснодар ва боз рейс аз Санкт-Петербург ва Москва. ана ҳамин шаҳрҳое ки мо номбар кардем, аз ҳамин ҷоҳо самолётҳои Tajik Air ва Somon Air шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ватан бармегардонанд. ба ҳамин хотир шуморо боис меояд ки муроҷиат кунед то ба ватан баргардонида бишед. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо.
Самиев нависай, ака ҳами гапҳои кира бовар кунем? Як касаш мега ҳуй намешава раҳо, худат мегӯй ҳуй мешава. Кира бовар кунем? Кай ҳуй мешава конкретно ҳами раиси Тоҷикистон ҳатман ҷавоб бите ки вазъият безебай. аз анами саволи нависондагии худат маълум аст ки шумо барномаҳои мара бо диққат гӯш намекунед ва суханои мара хушрӯ дарк намекунед бародар. Барое ки ҳоло ма дар ягон видеом гуфтагӣ нестам ки ана ҳами числода раисҳо озод кушода мешаванд ба мисли пештара ё ки границаҳо кушода мешаванд. ма тахмин гуфтагиам ва раисҳои чартериро мисол овардагиам ки анами қадар муддат, анаҳами қадар рӯз раисҳо кушодаанд ба воситаи раисҳои чартерӣ. дар мавзӯи границаҳо ма дар ягон видеом гуфтагӣ нестам ки кушода мешава ва дар як видео пештар анаҳами видео ма қайд кардагиам ки се давлат бо воситаи созишномашон бояд сарҳадҳои худшона кушода кунанд байни якдигараш. ҳамин созишнома байни се давлат агар ба имзо ки расид, баъдан ширкатҳои ҳавопаймо метавонанд озодона парвоз кунанд аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ё ки аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷумҳурии Хитой. то даме ки анами созишнома ба имзо нараса, анами се давлате ки мо номбар кардем байни якдигариш озод ба мисли пештара парвоз карда наметавонанд. чӣ рейсе ки ҳозир шидесай бародаро, рейсҳои чартериянд, яъне ки рейсҳои махсус барои баргардонидани шаҳрвандон ино. Коля нависай, ассалому алайкум додарҷон, мегуфтанд доруи барои сафедшавии пӯст чанд сумаи гарантия дора? амуҷа дар рақамҳо мондагиянд, ман нархи навои ва ёра намедонам чанд суман дор бошанд. амуҷа занг мезанӣ мепурсӣ бародар. Сабрина Зоирова нависай, ҳамаша депорт кардагиянд рейсҳои чартерия, ягон чӣ кардагӣ нестанд. чандин бародарои мо баргаштанд ба анами рейсҳои чартерӣ. чандин касои дигар қайд карданд ки касе ба рейси чартери ҷумҳурии Тоҷикистон мерава, аз Федератсияи Россия депортатсия карда мешава. яъне ҳамун касое депортатсия карда мешаванд ки пеш аз ана ҳамун фармоне ки Россия бироварда буд шаҳрвандои хориҷӣ аз патент озод шаванд, пеш аз ҳамун бепатент будан ана ҳамуно ихроҷ карда мешаванд, яъне депортатсия карда мешаванд. ва агар шаҳрвандоне ки то дами ана ҳамун фармона документошон 100% буд, ягон чи депортатсия шидагӣ нестанд ва намешаванд. абдул нависай, ассалому алайкум бародар Сорбон, хоҳиш мекунам аз шумо ин комментарияҳоро ҳатман хонед. хеле зарур аст. ман дар Тоҷикистон донишгоҳро ғоибона, яъне заочно хатм кардам ва муддати 2 сол мешавад ки ба Тоҷикистон сафар накардам. оё ман метавонам рафта дипломамро гирам? албатта, ва баъде ки мақсад ҳам гос экзамента споридагӣ бошӣ, ту вақт дорӣ то тӯли чанд сола рафта дипломи худа бигирӣ. яъне ки дар назар дошта бошӣ, агар дипломи ту месӯза дига гирифта наметавонӣ, ихе нест бародар, гирифта метавонӣ дипломта. нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд. Холиқов нависай, салом алайкум, ман Ҷумабой, 10 сол шид занам бурафтагӣ Москва, Тоҷикистон ҷудо накардост. шумо вақте ки аз ҳамсартон ҷудо мешен ё ки зан боша аз шавҳараш ҷудо мешава, ба суд ариза метиҳад барои бекор кардани акти никоҳ ариза менависанд ва суд муҳлат метиҳад. муҳлати оштишавӣ мутобиқи қонун кодекси оила аз 3 моҳ то 6 моҳа қайд кардагиянд. яъне дар ҳолате ки шумо ариза пешниҳод мекунед, судя ба шумо муҳлати оштишавӣ метиҳад 3 моҳ. дар 3 моҳ агар ки мисол фикри ақидатон камтар иваз шид ва бо яке аз тарафҳо аз фикраш гашт, бо 3 моҳи дига муҳлат метиҳад 6 моҳ мешава. ва баъд аз 6 моҳ ки шумо дар ҳамун як гаптон истода бошед ки закси мо бекор карда шава ва мо ҷудо шавем, бояд суд аллакай решения мебарора, шуморо ҷудо мекунад. дига ягон чи сабаб намешава барои ҷудо кардан. ҳоло он ки шуморо вай 6 моҳ муҳлат додагӣ ва шумо дар иҷа қайд кардестен ки 10 сол шидагӣ моро ҷудо накардестен аз закс. иҷада мумкин шумо муроҷиат кардагӣ нестен ба фикри ман, барое ки муҳлати ай ҳама дароз барои ҷудо кардани закс 6 моҳ ай бародари азиз. Умар Ризоев қайд кардагӣ дар бораи харидорӣ кардани чипта, яъне бо тариқи электронӣ чипта харидорӣ кардагӣ ва дар ҳолате ки бояд парвоз мекард, границаҳо, парвозҳо маҳкам шуданд ва ин бародар гуфтае ки билети мара возврат нагирифт. дар ин ҳолат ҳама авиалинияҳое ки билет фурӯхтагиянд, билета возврат кардагӣ нестанд. дар ҳолате ки рейсҳо кушода шиданд, ба ҳамун билет ту метавонӣ парвоз кунӣ ба ҷое ки харидорӣ кардагӣ. як каси дига дар иҷа нависта, пешай комментарияша хондан озма ага бугум, дар видеои пештараи ма як кас гуфтагӣ буд ки
пул кор кунам гуфта аз YouTube барои ҳамин мақсад видео кардестай. Ба ма дар ҷавоби ҳамон бародар қайд кардам ки мақсад бародари азиз як ҷода як корай стройка я моҳа корай биё марама дар ҳамҷа бе ойлик бе хурду хӯрок бе раҳпулӣ кор ки ёрдам ки ва ӯ бародар розӣ намешава, яъне ки ҳама барои пул меҳнат мекунад, заҳмат мекаша ки як сум фоида бубинад. муҳоҷирорам агар ба мисол биёрем барои як сум пул мераванд дар муҳоҷират азоб мекашанд, меҳнат мекунанд ки як суми ҳалол биёбанд. Ва морам дар инҷа бародари азиз на суми я тайтира хӯрдесем, на суми я тайтира дизидесем, на як кори дига кардесем, ё конкурс накардесем, сумои шуморо дар картамон ҷамъ кунем, бигем ки 1000 рубл парто билет бихар. Ва комментарияи гапа озӣ мехонем ки чӣ гуфтагия. Гапат маъқул бон не, хай коригар бошӣ, ҳамун кор набоша. Иша чӣ мегӯй? Кор ки бугӯ бародар дар киҷои ҳамун Тоҷикистон ай коре ки пул тиян мардум чӣ маҷбура и қатидан менависанд. ҷумҳурии Тоҷикистон мумкин то соли дигара 9 миллион аҳолӣ шава. Зиёда аз 1 миллион 300 ҳазор аҳолиш дар Федератсияи Россия қарор дорад. груба агар бигирем 6 миллион аҳолиш хайна ё 7 миллион аҳолиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. И 7 миллион аҳолӣ ай куҷо нон ёфта хӯрдестай бародар? Ё ки 7 миллион аҳолӣ хован ҳам хеле пулай осмон боридестай хӯрда хов рафтесиян, меҳнат кардесиян дар ҳамҷарам. Ҳама дар киҷое ки меҳнат кунад ризқша меёва. Ризқа Худованд дар ҳама ҷо метия бародар. Амир Ҳамза Ризоев нависта: гӯш кун қати подписчикот нормально гап биза, ранги дерзкий гап наза, беақли чи ты мардум просто это президент сангарени бошин видео мекунӣ. Охи ма мефорам инами тиборин қил қатику инам хеле сахт гап занам, барое ки инам хеле тибори одами пасти беақли бемаданият намефаҳмем ами мавзӯи ма дар бораи чи ё ма дар бораи чи гап задестам. Медрои номи видеои мара мебинӣ, мақсад ма дар видео менависам ки рейсҳои доимӣ. Медрои ма дар бораи ҳами дар охири видео ки гап задагим ту тоними видеоро тамошо мекунӣ, медрои ба инам хеле комментарияи паста менависӣ, фикри дар инҷа ҷо мекунӣ, меброи мерай. Ба ҳамин хотир ма бо як бори дига мегӯям ки касе чизе мегоин намегоин бародаро мада фарқ надора, просто инагда одама шумо давид мекунем, ба ма як дона инам хеле комментарияша скриншот мекунам дар телефоном мехонам, ҳамон одама ҷавоб медам. Агар не хеле комментария мумкин дар рӯз 30 та 40 та мешава, ман мегирам просто ҳамон пользователя заблокировать мекунам, тамом. аммо чиликотон заҳмат накаша, нанависаем беҳуда ҳарчи. Ғарибон ТВ нависад: салом Сорбон бародар, сози хубӣ аз Тоҷикистон ба Федератсияи Русия кай рейсҳо кушода мешавад? ҳоло аниқ нест. Мо дар аввали барнома қайд кардем ки созишномаи се давлат агар ба имзо ки бираса, баъдан рейсҳои доимишон кушода мешавад. Исмат нависта: гуфти ҳамин бародари коммент да савол додагӣ лента да чизе менависӣ, ягон майда туғрӣ намегира гапода. Лучши навис лента да ки дроен просмотра зиёд кунен. Одамои бекор бисёран даромадан мегиранд. Шафшаф нею шафтологу гапа навис. Ман як чиз аваз ба шумо гуфтанем, ба ҳаматоне имина ба ҳамин бародар ки мақсад хубам гап зани, агар меган чи ба хубӣ бад гап мезани, камтар серьёзни гап зани, меган чи ба қавоқота медозӣ, камтар дар барномаот ханда кунӣ, меган чи ба механди. Я хеле девонаен шумо, вообще беақлен, чиен шумо? бача рӯзмон метен дар ҳамин саволот ҷавоб битен. ӯ қадар намефорад надро тамошо накӯ. медрой ба шиштани ма кор дорӣ, ба гапзании ма кор дорӣ. Инак бародарои азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Агар ягон гапи баланд гуфта бошам ба ягонтад маъқул шидагӣ набоша, узр мепурсам бародарои азиз, чунки анам хеле бародарои бемафкура чунон зиёданд ки ҳарчи менависанд ва моро асабӣ мекунанд. Инакда хеле менависанд ки Сорбон ту мақсад офарин ки асабот орома аҳамият наметии Сорбони хе. Инакда ҳамин хеле мешава, ман маҷбур мешавам ки камтарак дар видеоам гапҳои сахт бугум. Ба ҳамин хотир узри зиёд мепурсам аз касое ки мара дастгирӣ мекунанд, видеоҳои мара тамошо мекунанд, агар ҳамин чиз нофоршон кардагӣ боша ҳамин кори ма. Ва ягон савол дошта бошен, саволотона метонен дар инстаграми ма омада равон кунен. Дар канали Юрист TJ ҳатман обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша.